салом бинандагони хабартиҷӣ. Имрӯз қаҳрамони UFC қонунӣ Ҳабиб Нурмагомедов номзади мувофиқ ба мансаби роҳбари Доғистон унвон шудааст. Ба роҳбарияти давлати Доғистон мегӯянд, Ҳабиб Нурмагомедов яке аз ҷавоне аст, ки ба башардӯстона бо ҳама ҷавонон нағз омода аст ва ӯ ҳамчунин гуфта мешавад, бо дар назардошти сатҳи шинохтии Нурмагомедов дар ҷаҳон миқёси шунавандагонаш сатҳи робитаҳо ва таҷриба дар муносибатҳо омода аст. Мо ба хулоса омадаем, метавонем, ки тарбияи чунин кадрҳои ҷавон дар системаи идоракунии давлатӣ дар оянда метавонад ба минтақа ва кишвар муфид бошад. ӯ яке аз фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ дар Доғистон ба шумор рафта, вобаста ба масоили доғи рӯз фикрҳояшро баён мекунад, аммо қаблан низ дар чандин суҳбатҳояш ишора карда буд, ки аз сиёсат дур аст. Рамзи кори доғистонӣ Ҳабиб Нурмагомедов қаҳрамони феълии UFC буда, дар рейтинги расмии UFC дар байни беҳтарин паҳлавонон новобаста аз категорияи вазн ҷойи дуюмро мегирад. Дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. Ва шумо чӣ фикр доред? Ҳабиб оё метавонад роҳбарӣ карда дар Дагистан ё не? Ҳатман нависед.